Салому алайкум, бародаро. Ина марҳамат, омадем Спринтер бозор. Якта якта навор мегирем, бародаро, аз шумо дастгирӣ, лайк мазина, видео поделиться мекунед. Чӣ хел спринтеро дар кӯша дар комментария меша. Ҳатман омода барои шумо кардан мегирем, бародаро. Бародаро, баъд аму ҳамин қадар просмотр мешавем, лайкам бисёртар кунем. Мисол 10 000 просмотр шуд, агар хотя 200-300 лайк занем, бародаро. Бизанем лайк, ягон чӣ надорад ку, бародаро, пулаки нест ку. Бизанем лайка, мо видео сар кардем. Ҳозир якта якта навор мегирем, дастгирӣ кардан мегирем. О, марҳамат. Не, Спринтери боркаш, мошин вагон, соли 2015 будааст, мотори 516, двухскатки, дароза будааст, бародаро. Ина мошинча аз он мекунем, хушро нигоҳ кунед, якте лайка бизанед. Рафтем. Ҳолати баллоноша, бародаро, нав. Не, салонаш, марҳамат. Электропакет, регулировка боковинка. Салонош лахта, коробкаш механика. Пробегаи 262 ҳазор. Мана, марҳамат. Ҳолати салонши нигоҳ кунед. Двухскатка гуфтем, бародаро, мана, марҳамат. Ҳолати қафош, марҳамат. Ина ин дурунаш, марҳамат. Ин битинаш. Болошо бо ким чиқа меёшам даст. Ҳай, битинашам дараш аст. Техосмотр, утилизация дора, бародаро, салона. Ҳозир нарху навоша ҳамаша мепурсем. Ин нархаш ҳам буд, нархаш ҳам буд 270 ҳазор сомон гуфташан, савдо мешудааст. Харидор боштон, марҳамат, номере монем, занг зада савдо кегитон. 92 730 30 70. Харидоро, марҳамат, успех кунед. Бародаро, мана ин односкатки кӯташ будааст. Солаш 2015, мотори 316 будааст. Мошинча аз он мекунем, дуруни бермешад. Шумо лайка здан бигиред. Аллоҳи баллош, марҳамат. Дута электропакет, регулировка боковинка, салонош лата, коробкаш механика, 355 ҳазор пробег. Эй, ҳолати салон. Односкатка бародаро. Ҳолати қафош, марҳамат. Ини дарунаш. Лайка бизанем, бародаро, лайка. Ай, битинашам дараш ҳаст. Документош салона. Ҳозир ина нархша мепурсем. Нархаш. Нархаш. 180 ҳазор сомон савдо мешудааст. Ана, харидор бошам, марҳамат, номере монем, занг зада савдо кегитон. 92 730 30 70 занг мезанитон, мана савдо кегитон, бародаро. Ана инҷа будкаҳои, бародаро, мусофиркаш. Ҳозир ҳамаша мепурсем, ки чанд пул мегирем. Ин мусофиркашаш соли 2014 будааст. Салом алайкум. А чанд сидне? 250 ҳазор, а? Соли 2014. Мотор чанд? Евро 5. Ҳамаша 250 ҳазор сомон гуфтасиян. Мотори Евро 5 будааст, мана, харидор боштон. Мотор дуйду будааст, Евро 5. Харидор боштон, марҳамат, занг занитон 92 980 77 80 занг мезанитон, савдо мекунем. Будка, холодильник будааст, аз инам нархша мепурсем. Ассалому алайкум. Шумо наз мекунам, чанд сида койна? 275 ҳазор. Соли 2016, мотор чанд? Дуйдуми? Мотор се ним фикрам. Се ним? Не, не, се, се, се. Се, а мотор. Мотори се. Ав пуштошам кушода берем, чӣ ми? Ана ин холодильник будааст, бародаро. Ана ин ёш будааст бу. Ана ин холодильникаш, мана, марҳамат. Полкишоша бинед, булшанги. Ана инҷа бу. Ва ёшам будааст. Мошинча зӯр даст, бародаро. Мана, харидор бошед, мега 250 ҳазор сомон гуфтасиан, савдо мешавад буд. Харидор бошед, мана, занг мезанетон 92 773 20 52, занг зада савдо ки мегиртон. Мана, интерфейсам нишон тиям. Гуфтан мусофиркай бошад, я бо ҳам нишон съёмка мекунем, бародаро. Баъзе одам мусофиркишам дарко. Салому алайкум. Чанд шудама? Чанд шудид нархи? 220 ҳазор сом сиям. Сола чанд кина? Сола 2015, 220 ҳазор сом гуфтасиям, бародаро. Куча тоза. Монитор, пробегаш 399 ҳазор, салонош лахта. Куча тоза. 220 ҳазор сом гуфтасиям. Задний камерошам будааст. Софиркаш, бародаро. Номеро ҳамиме пешанги? Номер ҳамиме? Номер телефон. Ониме? Бале. Соли 2015 аст. 92 770 07 8. Харидор бошто, марҳама, бародаро. Мотор дуюг. Вақте якта навор гирифтам мегирам, мордон, шумо лайка задам мегирам. Ин гаштигошам съём кунем ябор. Ой, салом алейкум. Чанд пуле? Як си ҳазор? Солашон? Панҷ. Панҷ. Ин дурнаш, мана, марҳамат. Инҷа регулировка ба кабинкаш будааст. Салонош лахта, кнопкаш механика, 797 ҳазор пробег, ҳозир аввай тарафи автоматиш хела, дараш. Механик. Пушташа бинем. Дар инҷаш дасткам. Мана, бародаро, дурнаш тоза даст. Каталогша бинем. Тоза мегитон, фора мезинтон. Яки медаш ина. Утилизация дорад, бародаро, техосмотр надорад, нархши 130 ҳазор сомон гуфтасиям, мошин боз савдо мешавад. Яъне ҳолати моторша менем, бародаро. Мана. Моторош топ тоза. Сад метиям. Якун сад метиям. Номеро мемонем, марҳама, бародаро, харидор бошон, занг за савдо ки гитон. 88 500 54 08. Харидоро, марҳама. Бародаро, ин нарх, ин нархҳо ими гаштиги ва ёште ҳисоби иҷа випси кӯнаш де, мана. Гироне. Ягон линия буромда кор зада метавонед тонеки. Ози 130 ҳазор гуфтагиш тоза ча будааст, ки дурношам хушро ремон кардаги. Ё чи як тегом, мана. Хайна, бародар, то одам кун съём кардем, аз шумо дастгири лайк мезанем, видео подписка кунед, чихе мошино дар боша, дар комментар нависед, ҳатман омода барои шумо съём карда пешкаш шумо мегардем. Боқи ҳама каса дар амони Аллоҳ бошед, хайр.